ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинони канали хонаҳои душанбе. имрӯз 21.06.2026 сол 8 то квартира аз Душанбе. Нарх аз 300 000 то 600 000 сомон. Кадомитон 300 то 600 000 сомона дорен? Ҳамин навора тамошо кунед. Хонаҳои Душанбе. Каналам хонаҳои Душанбе, яки наворам хонаҳои Душанбе. Иншоалло ки беҳтарин канал. Баъдан барои реклама чизе ки ҳаста рӯй кунед. мо якчанд ютуб канал дорем. Иншоалло ки навор мекунем, пешниҳоди мардам мекунем. айкиҷо кадом тарафи Душанбе хона дар корай, комментар якнен. Навора дӯстон шурӯъ мекунем. Мо дӯстои азиз, инами домда квартираи фурӯшӣ дорем. Як ҳуҷрага квартира дар этажи 12-ум, масоҳати 55 метри квадратӣ. И домда киҷой дар Душанбе ҳай дар Гипразем қарор дорад. Чихел мебинен 495 000 мега, ҳолати коробка 55 квадрат 12 этаж 495 000 бо муомила. Рақамҳои 70 лозимтон боша. Интересат кинсон марамат занг дада аз номи канали хонаҳои Душанбе салом барасонед. Чӣ гуфтанем? Ай кадом тарафи Душанбе хона дар корай, чанд квадрат, чандум этаж, то чанд сума дар корай, комментар якнен. худо хоҳад доштагиҳо роҳӣ мекунам, мо навор мекунем, пешниҳодтон мекунем. Автори хонаҳои Душанбе Сауду ТВ ҳай дӯстои азиз. Агар ки канали Сауду ТВ мора шумо тамошо кунед, мақсад хонаҳоро бисёр қабул мекунем, тезтар савдо мекунем дӯстон. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки се комната квартира дар ҳамин дом. Чихел мебинен хона ремонт ҳай, кардагӣ тайёр. Фақат медароен зиндагӣ мекунем. 67 квадрат ҳай дар этажи 16-ум, гардиши Ленинград, фабрика. ноҳияи рӯдакӣ нигоҳ мекунад Душанбера. 550 000 сомон. Ассалому алайкум мардуми хонахар. хона мега дар повороти Ленинград ҳай. хона дар этажи 16-ум ҳай қарор дора. Ремонт люкс кардагӣ, ҳама маҳсулотош оригинал ати кардагӣ ҳай. кадоми харидор ҳай занг зана 4 тиреза дора мега. се хонаи 4 та тиреза дора. лави роҳ нигоҳ мекуна. илтимос посреднико ғам натен мега. ҳамин хонаи хидмат мехоҳам ки як нархи соз савдош кунам. ина марамат 550 000 сомонӣ. инами домдай. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии навбатӣ. Як ҳуҷрага квартира дар ҳамин дом. ошёнаи 9-ум, масоҳати 44 квадратни метр. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, родоми 1 иҷозати ремонт дорад дӯстон. арзиши хона 600 000 сомон. ноҳияи Исмоили Сомонӣ. хит кардем ки ҷодай. ина дӯстон марамат. ҳами чӣ гуфтанем, талаботи хонаҳои Душанбе бисёр ай. нарх наво ҳам бисёр ай. одам ҳам бисёр ай. хона ҳам бисёр ай. харидору фурӯшанда ҳам бисёр ай бача азиз. баъд блогерам бисёр ай. яъне ки мақсади мо чи ай? навор кардан, пешниҳоди мардам кардан. савдо дар Савдо ТВ. и канали Савдо ТЖ хонаҳои Душанбе ай. 600 000 рақамҳои 25 ахир шай. ҳозир занг зада маълумоти боқиро бигирин. инами домда қарор дора бачаҳо. бародари азиз, квартираи фурӯшӣ, як комната квартира дар этажи 1-ум, масоҳати 34 квадрат, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, арзиш 500 000 сомон. рақамҳои ахири соҳибмулк CC боқимонда маълумотоша метавонен бигирен. 34 квадрат як хонаи калон 500 000 нархи, яъне ки гуфтесам фикр мекунем камтар қимматтар. кадомитон мисол хонаҳотон равон мекунен, пешаи реклама гузорӣ кардан нархотонро аниқ кунем бача азиз. чунки баъзе хонаҳо ҳаст ки арзанда ба нархҳо нестан, савдо намешавад дӯстои азиз. баъзеҳо ҳаста мисол арзанда савдо мешавад, баъдан бо ҳоҷат ба дуюм, сеюм бор реклама нашавад дӯстон. ҳамин хона 34 квадрат 500 000 сум арзанда ё не? кӯяк комментар якне бачаҳо.
бародари азиз, 27 квадрат квартираи фурӯшӣ, якхонага квартира дар этажи чорум, масоҳати 27 квадрат, як хона. шаҳри Душанбе, 46 микрорайон ай дӯстон азиз, 46 микрорайон. Яъне ки сирк баъдан ин тараф меем, раҳи Саховат да мегардем, да раҳи Саховат Корвона мегирем. хуб 46 Султони Кабир, Саховат, баъдан Корвон. 380 000 бо чизи чорааш назди бозорча. рақамҳои ахираш 50-56 да. ҳамин хона кадоми далозимаи занг занад. 46-дай 380 000. худо хоҳад камтар муомила дора, муроҷиат бикунем бачаҳо. ҳамин масъалаи лайкҳода бием, бисёриёмон эътибор наметем. Наворда лайк монем дӯстон, дар канал обуна шен. ин канал канали бобаракат. худо хоҳад дар хизмати мардум ҳаррӯза иншоалло ки хона савдо мекунем. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом, духонага квартира дар этажи чорум, масоҳаташ 48 метри квадратӣ. ин дом дар киҷоай? Пушти прокуратураи генералии Тоҷикистон, шаҳри Душанбе. Духонагаи фурӯшӣ дар Профисоюз пушти прокуратура дар ошёнаи чорум, бинои 13 ошёна, масоҳати хонаи мо 48 метри квадратӣ. иҷозати ремонт ҳаст. барои маълумоти бештар рақамҳои 0070 метавонен муроҷиат бикунем бачаҳо. агар хоҳем ки хонаҳоатонро ба зудӣ савдо кунем, аввали видео, ахири видео ватсапи ман мондагиай рӯй кунем, ё ки омада ай пешнавор мекунем. иншоалло ки дар якчанд сайтҳои интернетӣ рекламагузорӣ мекунем, аз ҷумла Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, Telegram ва дигар сайтҳо. история ҳам мешавад дӯстон. квартираи фурӯшии навбатӣ 68 метри квадратӣ бачаҳои азиз. дукомната квартира дар этажи нӯҳум ай. ин дар киҷо ай? ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, Зарафшон, Зарнисорда қарор дорад. тарафҳои поликлиникаи 14, инфексиони Банниса, таксиҳои Ҳисор, регари Шаҳринав. ин тараф да посолствои Ӯзбекистони Америка низ вуҷуд дорад. 555 000 сомон, 68 квадрат. хонаҳоро нигоҳ кунед, кадом сайсани қарор дорад. 9 этаж дай. ина дӯстон варианти беҳтарин барои харид кардан занг занед. рақамҳои 50-80 аз думи канали хонаҳои Душанбе. дӯстони азиз, марама муроҷиат кунед. марама дӯстон, дар доми Релакс, як ҳуҷрага квартира, ошёнаи 16-ум, 32 метри квадратӣ, 65 микрорайон, пушти бозори Корвон. ина нигоҳ кунем бачаи азиз, Душанбеда қарор дорад. ҳамин тараф ҳам ҷои чоткай медорем, барои ки ман рафта хай хонаҳоро навор мекунам, медонам да. Душанбе 65 микрорайон Корвон. нигоҳ мекунам. 495 000 сомонӣ. аз ҳамин 65 микрорайон бачаҳо то Корвона ҳамин 200 метрам фикр мекунем нестай да, қарибакай иншоалло. 495 та боз савдо мешавад. рақамҳои 0552 да метавонен ки муроҷиат бикунед. дӯстон, навори мо ҷанба шид 8 та буд. 8 та буд, 8 та мемонад. ҳамин 8 та навора сабака мемонем, мекунем. аксар бачаҳо азиз ки хушро тамошо кунен. баъдан барои реклама ватсап мегузорам, рӯй кунен. рекламагузорӣ мешавад дар якчанд сайтҳо. ба зудӣ савдо мекунем. зиндаву сарбаланд бошед.